дар ҷомеаи муосир кор бо технология яке аз талаботи муҳим арзёбӣ мешавад, зеро замони муосирро бидуни истифодаи технология наметавон тасаввур кард. Бо таваҷҷӯҳи пайвастаи ҳукумати кишвар, имрӯзҳо муассисаҳои таълимӣ бо технологияи замонавӣ муҷаҳҳазанд. Дар ин партав ҷавонон ҳамеша аз технология бархурдоранд. Онҳо метавонанд корҳои худро тавассути компютер ва интернет ба анҷом расонанд, дарсро бо компютер иҷро намоянд, маълумоти аз адабиёт дастнорасро аз сомонаҳои гуногуни интернетӣ дастрас кунанд ва тавассути шабакаҳои иҷтимоии интернет дӯстону шиносони зиёд пайдо намуда бо онҳо дар иртибот бошанд. Include asta program asta va doar să dai gemidi să nu știu dacă că am să de daștar o mizane va bibliotecoș vaqt tayyormi china mikne agon tayyor dushori namekasham va programot tayyor میتونیم کار کردن امروزها در همه ما شما معلوم است که ساحه تکنولوژی خیلی پیشرفته ترین میباشد و هر یک ما باید دانیم که این برای ما ضرور است و برای سواد ما یعنی دانش ما زیادتر گشتن ما باید برای تکنولوژی نو باید کوشش نماییم. ҳамеша бояд дар хотир дошт ки ҳар кашфиёте ки аз ҷониби инсоният ба даст меояд мақсаду ҳадафи ягонааш ба хотири беҳбудӣ ва пешрафти ҳаёти инсоният аст, на бо кашфиёт мушкил кардани рӯзгори одамон. Барои ҳар як инсон, аз ҷумла барои ҳар як ҷавон муҳим аст ки бо барномаҳои компютерӣ кор карда тавонад компютерро на барҳадар, балки ҳадафманду босамар истифода барад. хушбахтона имрӯз аксарияти ҷавонон хуб дарк мекунанд ки компютерро чӣ гуна истифода баранд. Бар замми ин онҳо зидди онанд ки технология нодуруст ва бемақсад истифода шавад. وابسته به این ما میبینیم که در رشد تکنولوژی نوگانی های گوناگون وارد میشوند. مثلا علم تکنولوژی به نهایت پیشرفته ایستاده است. ما جوانان را ضرور و لازم است که این علم تکنولوژی را استفاده برده برای پیشرفت وطن ملت خود کوشش نماییم. ин аз он шаҳодат медиҳад ки ҷавонон ҳисси баланди масъулиятшиносӣ доранд ва бо амалҳои шоиставу дурандешонаи худ ғамхориҳои давлату ҳукуматро қадршиносӣ мекунанд ва дар пешрафти ҷомеа саҳм мегузоранд.